кӯдаке назди модараш омад гуфт: модарҷон, оё дар ҷаннат хӯрок аст? модар аз шиддати гуруснагӣ тавоное надошт ҷавоб дод: бале, ҳаст писарам. он ҷо гуруснагӣ вуҷуд надорад писарам. Аммо писар гуфт: аммо чӣ, модарҷон? модар гуфт: барои он ҷо рафтан бояд мо бимирем. кӯдак аз каломи модар шод гашту гуфт: модарҷон, биё бимирем, то ки дар ҷаннат равем, ягон хӯрок хӯрем. зеро ки модарҷон, ман бисёр гуруснаам. пас бародаро, ҳар яки мо ба ҳар як чизе доштаамон бояд шукр кунем, зеро ки ҳар яки шумо соҳиби чизе ҳастед, дигарон дар орзуяшанд.